ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, ютуба листат карда истода будем ки хона аз 35,000 бале бардоро ҳастам. хеле хона ман имрӯз пешкаштон кардам, хоҳишмандам касоне ки нав омадаиенд дар канали мо як донаи лайкора фаромӯш накунед, ҳатман дар канал подписатсия кунед. инам хеле хонаҳои арзон баҳри шумо ман ҳар рӯз ҳамхеле реклама мекунам. бардорҷоно, касоне ки хона дора ё ки мошини замин ягон корхона метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. мегирем реклама гузорӣ мекунем. бардорум марҳамат, гапа зиёд намекунем, тамошо кунед навори имрӯзара. беҳад эълони хубай, ҳатман лайкора бизанед. бардорҷоно, ба эълони якум мегзарем. дӯстони азиз, хуб, эълони якумон чие? якта хонаи фурӯшӣ ки ба мо равон кардан дар Душанбе, дар ҷамоати Чорбоғ дохил мешавад, деҳаи Кӯли ҳавоӣ мегӯянд. дӯстони азиз, хона беҳад хубай, люкс кардагӣ бинед, хитон ҳолатша сестенша ба ҳуптен. иборат аз 3 ҳуҷра, 6 сотиқи замин дорад. бо нархи 500,000 сомонӣ. касе ки аз номи канали мо агар занг бизана, бо насиб боша арзон мекунам мета. ака хеле вариантҳо ҳам бо ҳастай. бардоро нигоҳ кунед. иваз ба хонаи 3 ҳуҷрага ё ки 2 ҳуҷрага дар чи сексия боша, агар алиш мекунем, мега 3 ҳуҷрага ё ки 2 ҳуҷрага. 2 ҳуҷрага агар ки нарх навора мебинем, хай мега туғри бигира, агар савдо мекунем бо ё ки ягон сум дига болои хитон метен. рақамои 922 27 70 ва охириш дуюмги рақам 0448 бардоро занг бизанед. аз пости чорум 8 километр, аз пости Чорбоғ 8 километр дуртар разница мекуна. ҳамиқа чи ҳастай роҳ аст. мағоза ва мактаб Садиқ ҳамаш дар наздикӣ 100% ҳуҷҷатҳо. фақат харидорҳо марҳамат кунед аз номи канали мо. беҳад ҷош ҷои хубай, фаромӯш накунед. ба эълони дуюм мегзарем. дӯстон, эълони дуюмон чия? якта хонаи фурӯшӣ ки тамошо карден, ана ютуба листат карден, ин ҳами хонаи бардоро 35,000 сомониш мега. бинен ака 6 сотиқ замин дора. ҳозир 6 сотиқ замина бардоро шумода дар 35 та намета. холи замина дар шаҳри Кӯлоб аст, маҳаллаи Зарёнкӯҳ меган. маҳаллаи Зарёнкӯҳи д пушти дарозаи шаҳри Кӯлоб да, наздики мактаби 46, дар наздики мактаби 46 аст. ака бардоро марҳамат, касе ки харидор бошад аз номи канали мо занг бизанад, шояд ки бо ягон сум дига арзон бикунад ба ташмода. ҳамин рақамои 987 65 0695 да занг бизанед. шербачо рафта як боз аз наздик бибинед. охир д дона временка дора. ака ҳоҷатхона ва ҳаммом нест айни ҳол. хонаҳо 5 ба 3, якташ 3 ба 2, замини 6 сотиқ. марҳамат. мегзарем ба эълони сеюмон. дӯстон, эълони сеюмон чия? квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 31 микрорайонаш айни ҳол ҳамин квартира қарор дорад. як комнатагай. комментария карден ака то ки 30 метри квадратии ҳамин як комнатага моша аз шаҳри Хуҷанд мақсад пешкаш монка. ему 31 дигар микрорайоно. ина марҳамат дӯстон, як ҳуҷрага дар дуюм ошёна аст айни ҳол. 240,000 нархи ҳамин квартира меган. бовар кун, имсол квартира беҳад қимат шудан. тамос тариқи ватсап рақамҳои 920 31 17 83. марҳамат, занг бизанед харидор. фақат квартира дар ошёнаи дуюм аст. ҳамин бино бошад, худаш бинои 3 ошёнага. хона гармай, бароҳат, чотка медорад, фақат зиндагӣ мекунӣ. трезои пластик, чотка қисман ба чизи чораш мефурӯшем мега акамон. қисман ба чизи чораш ҳамин хонара мақсад савдо мекунам. занг бизанед, бо арзон мекунам насиб боша. ба чорум эълон мегзарем. дӯстон, якта дигар квартираи фурӯшӣ 2 ҳуҷрага ки дар шаҳри Душанбе дар повороти Ленинград. дӯстон, ноҳияи Рӯдакида дохил мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ. бинен ака сирошна фурӯхта мешавад. падабой монтаж кардагӣ тайёрай. подвальняй, яъне ки чӣ хел бигум то машмуда цоколни этаже бардорои хонаи
сокилнияташ квадратш бошад 44 метри квадратии дукумнатага квартира дар Душанбе дар повороти Ленинград. Марамат фақат харидорҳо. Бардуро дар комментария банависед шумо аз кадом нуқта дар кор бошад. Агар илоҷе мекунем ки амхели пешкаштон кунем, аз шумо танҳо як тамошо кардан, аз мо хонаҳоро пешкаш кардан бардоро ва лайк обуна шидан аз шумо. марҳамат. ба эълони панҷум мегзарем. эълони панҷумон квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод назди бозори калони ноҳияи Файзобода қарор дора бардоро 2 комната дар дуюм ошиёна ҳамагӣ 57 метри квадратӣ хонара десехтон ба ғишти пухтагие. хуб, нархаш 199,500 сомонӣ. хона дар ошиёнаи дуюм дар бинои навсохт. бино яъне ки пурра ба анҷом расидаги мардумо зиндаги кесан, ҳамиш коробкаш мондаги дом инами домай бардоро. ана ҳамин дом аст. тамос ҳатман тариқи WhatsApp рақамҳои 927 27 12 95 ҳатман акада дар WhatsAppаш банависонен ё ки рафта аз наздик боз бибинен. дар дуюм ошиёнаи 2 комнатага 57 метри квадратӣ фаромӯш накунем бардоро. 500 сомон кам 200,000 мега кам. ба шашум эълон мегзарем дӯстон. квартира фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. дар сеюм микрорайонаш айни ҳол қарор дора ҳамин квартира. як ҳуҷрагай дар панҷум ошиёна аст. хуб, 38 метри квадратӣ, пашти 40 метри квадратӣ. ҳолати хонаро бардоро бибинен. састиян шахтон ба чашми сар боз баҳо бутиян шер бачаҳо. тамос ҳатман тариқи WhatsApp рақамҳои 926 20 14 39. хона ба таъмир бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. мегӯяд намин чизе ки дар хона дидесен бардоро ҳама чизи чорахатӣ метатон. дар сари роҳ аст ҳамин хона. наздик ба мағозаву мактаб, ҳатто ки маршруткаҳо мераванд меояд ҳамин шаҳр. марҳамат, занг бизанен. ҳаммому ҳоҷатхонааш гуфтам онам ҷудое бардоро. атаблини надоранд ки. ба ҳафтум эълон мегзарем. квартира фурӯшӣ дар Гулистон, дар Қайроқум, дар Гулистон бардоро. 2 ҳуҷрага иборат аз 4 ошиёна, яъне ки ҳамин квартира хичам дар 4 ошиёна ҷойгир аст. айни ҳол хуб 47 метри квадратӣ. квадратш бардоро средние аллакай хитон медонен. 270,000 нархи ҳамин квартира гуфтасакамон. тамос ҳатман тариқи WhatsApp. срочно фурӯхта мешавад бо таъмир замонавӣ чотка гуфтам одам бахаги ана кардаги мондаги. ҳаммом ҳоҷатхонааш бардоро ягай. иам атаблин надора. назди бозори дуюм. ҳамин дар Гулистон бардоро бозор аст, дар назди бозори дуюмай. фаромӯш накунен. касоне ки дар Гулистон ҳаст комментария нависонен ки ҳамин хона ҳамин хел диги одамон ба хона бифаҳманд боз. ба эълони ҳаштум мегзарем. квартира фурӯшӣ дар Душанбе, дар назди птитса фабрика. да ҳамин тарафа бардоро аҳамият метам. ҳамхели квартираҳо мақсад назар ба дигар ҷо камтар арзонтар ҳастанд. ҳатман фикр ақидатона дар ҳамин нуқта банависенен. хуб, 2 комнатага дар 8-ум ошиёна айни ҳол қарор дорад. дом ҳамин дом аст. ҳисобаш коробка айни ҳол хитон дида исодаен. об, свет ва канализатсия ҳаст. мактабу медколлеҷ ҳаст бардоро. нақлиёт гузарай роҳаш срочно фурӯхта мешавад. бинои навсохт. ай новостройка акаҷон мегӯян шумо пешкашка. ина марҳамат шер бачаҳо. рақамо 987 72 53 85 ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка бо нархи 230,000 сомонӣ. ба эълони наҳам мегзарем дӯстон. агар видео маъқултон шидаста боша бардоро хоҳишмандам якта лайкчора бизанед. ай шумо ягон чиз намерава. квартира фурӯшӣ дар шаҳри Русия, яъне ки дар Екатеринбург ҳаст бардоро. назди Таганский ряд меган. хуб, иборат аз 2 ҳуҷра 48 метри квадратӣ. агар ки балконшам плюс кинем ҳамагӣ 50 метри квадратӣ мешавад шер бачаҳо. хуб, навор кардан, равон кардан касоне ки дар ҳамин тарафа мақсад хонахар ҳастед дӯстон, аз ҳамин тоҷик мардуми худмон аст бардоро.
марҳамат занг занем рақамҳои 931 04 02 02. иваз ҳамеша ба хонаи сеххонага дар шаҳр ё хонаи заминӣ бошад ам хеле иваз ҳам мекунем. мега нархи ами квартира бошад 3 млн 700 000 рубл. 3 млн сомон мебардод 3 млн 700 000 рубл. марҳамат харидоро. ба даҳам эълон мегзарем дӯстони азизу арҷуманд ва гиромӣ қадри ман. хуб, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. хонаҳои хуб. ака 4 хонаага бародаро бинен. 4 комнатаага 2 сотиқ бо нархи 350 000 сомонӣ. ҳолати хонара састаянша хитон бинен баҳо битен ва фикри ақидатона ҳатман хоҳишмандам дар комментария бинависен. ин хона дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад. дар наздикии мошин бозор ҳаст. фаромӯш накунед, дар наздикии мошин бозор бардоро бо нархи 350 000. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 882 22 17 36 ва 988 93 92 99. ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ ака. хона калидор дора, подвал, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни 4 тараф бардоро маҳкам кардагар дар пеши мошин бозорай. ака алакай хитон медонен бардоро. техпаспорт дора, мактабу беморхона ва масҷиду мағоза ҳамаш наздик, обу барқи доимӣ, сохтмонш ба хишти пухта, фундаменташ бақвад омагай, хулас хона аддуши сохтагай, ҳуҷҷатҳо 100% тамом мушкилӣ нест. ба ийлони 11 мегзарем дӯстон. ана акнун боз як хонаи дигар ки ба мо пешкаш кардан як кампирак даст, гуфт бачаҷон ҳамин хонаи мара илоҷ боша рекламака ака бинен бардоро. хола худаш тоқай. хуб, хоҳишмандам касе ки харидорӣ мекунен илтимос боз фанду фареб накунен. хеле нархаш беҳади бад қимат ё ки исосу беягон фаребу фанду шавардоро. хоҳишмандам аз шумо дака. дар Душанбе аст, дар ноҳияи Рӯдакӣ, аниқтарш дар Ленский район. бинед ами холамо ҳатто ки камера карда натонистааст ки чотка мақсад хушрӯтар ма баъри шумо нишонтон медодам. ҳамиқай камера кардан. ин хона хонаи хубай бардоро, хонаи бад нест. чӣ хел бугумтон ака? ҳамин қадар ки дарахт исоса баромадааст, ира боша як одам мақсад камтарак уборка кунавад тамом. 2 ҳуҷра дора, 3 сотиқ дароза зайгия, 4 тарафш маҳкам аст. дар Ленский районай. хитон медонед тарафора чӣ хеле хонаи заминӣ. ира бигириву бардорҷон бо камтарак таъмир кунӣ, агар бо нарх навош камтарак иваз мешавад. ҷош ҷои хуб аст охе, ҷои нағз. тамос ҳатман тариқи WhatsApp занг бизанед. апа монда, хола монда. рақамҳои 939 25 88 61. дар ана ҳамин рақамҳо WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. хуб, обу ҳавора бинем бардоро. чӣ хел тозай. ҳамин сабзагарӣ ки бошад, ҳама ҷо агар сабз бошад, як маконе мешавад ки макони биҳиштосо. марҳамат дӯстон, касе ки харидор бошад аз номи канали мо занг бизанен. бозгӯ бачаҷон, касе ки харидор мешавад, омада аз наздик мақсад мебинад, муомила мекунем. боз ягон чи муомила мекунем. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% омода кардагиян. хоҳишмандам аз шумо дӯстони азизи ман ва подписчикон, агар харидор бошен занг бизанед, харидор набошен хола одами калонсолаи ғамшон натен меҳуда. ба эълони 12 мегзарем. боз як квартираи коробкагӣ ки ака бардоро ҳози мегум нарх наора, ҳози мегум квадратша, ҳози мегум ҳуҷраша, хитон фақат лайкора мезанед тамом. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. инаи лифтай кор мекунад, тамом дилтон дур нарава бардоро. дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ иборат аз 2 ҳуҷра. дар ошёнаи ҳафтум лифт чотка кор мекунад, 56 метри квадратӣ. хона айниҳолне ки чиш коробкай дидестен хитон 255 000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp. аз ин тарафҳо мақсад хонахарҳом зиёд бад комментария карден. гапи шуморо дар замин намегзорем то ҳадди имкон. рақамҳои 988 0304 занг бизанед, рафта аз наздик боз бинен. бинои 10 ошёнага аст, хеле хона дар 7 ошёна. ба эълони 13 мегзарем дӯстон.
боз як тега квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор бародарои ҳисорӣ. хуб агар хонахар бошед инамира бигирен ба фикрам ки пушаймон тамоман намешед. хонаи арзон бовар кунед дар ҳисор бисёртаро вомехӯрад. дукомнатага ки дар дуюм ошёна айни ҳоли хиди ҳамин хона қарор дорад ва иборат аз 48 метри квадратӣ аст бо нархи 250 000 сомонӣ. хай бардоро хонаи тайёр пашти 50 метри квадратӣ. бардорои дар ҳисор буда марҳамат тамос гиред дар ҳамин рақамҳои мегафон 976 51 59 59 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. хона дар маркази шаҳри ҳисорай назди беморхонаи калонда. бино худаш бошад бинои дошёнак аст. дӯстон расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам лайкҳои худо дариқ надорен, ҳатман дар канал подписатсия кунен. анам хеле хонаҳо бошад ё ки квартираҳо бошад, канали Авто ТВ ҳама вақт дар хизмати шумо бардорам. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори маро тамошо карден. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. хоҳишмандам ҳатман дар канал подписатсия кунен. аз шумо ягон чиз намерава. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.